ассалому алайкум мухлисони канали мо, хуш омадед ба канали мошинҳои фурӯшӣ. Курси имрӯза дар рӯи экран. Навори имрӯзаро сар мекунем. Бо диққат то охирша тамошо кунед. Мошинҳо аз 3000 сар мешаванд. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Ҳатман колокольчики каналро зер кунед, то ки якумин шида видеои моро тамошо кунед. Мо видеоро сар кардем. мегузарем ба мошини навбатӣ ВАЗ 2106 ки соли бароришаш 2000 мебошад. объём мотораш 1.6 литре, сӯзишвориаш танҳо бензине, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 19000 сомон мега, ба рубли ҳозира 145000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешава. ҳуҷҷатҳои солона танировкааш то сентябри соли 2020 ходовой части 100%, магнитофон, дисплей, самбуфери харбза. ина бачаҳо ВАЗ 2114 ки соли бароришаш 2006, объём мотораш 1.6 литре, сӯзишвориаш танҳо бензине, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 24000 сомон мега, ба рубли ҳозира 183000 рубл мешавад. танировка 1 сол, документошам 1 сол, колонка, самбуфер ҳама қоидавӣ. марҳамат, занг бизанед бо маълумоти бештар айхичон дастрас кунед. ВАЗ 2106 соли бароришаш 2004, объём мотораш 0.6 литре, сӯзишвориаш танҳо бензине, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 20000 сомон мега, ба рубли ҳозира 153000 рубл мешавад. бо савдо мешавад. номерот дар рӯи экран. марҳамат, занг занед бо маълумоти пурраро айхучон дастрас кунед. ВАЗ 21099 соли бароришаш 2003, объём мотораш 1.6 литре, сӯзишвориш бензин ва газе, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 9000 сомон мега, ба рубли ҳозира 68000 рубл мешавад. ягон проблема надорад. документҳои солонааш бучидагӣ ҳамаш чоткияй. ягон капек бо арзонам мешидай. ВАЗ 2110 соли бароришаш 2006, объём мотораш 1.6 литре, сӯзишвориш танҳо бензине, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 18000 сомон мега, ба рубли ҳозира 137000 рубл мешавад. яксола ҳуҷҷат дорам. мотори приёразаги бидай. ходовоиш нав, маслашам нав. марҳамат, номерот дар рӯи экран. занг бизанед бо маълумоти бештар айхичон дастрас кунед. ВАЗ 2101 ки соли бароришаш 1976 мебошад. объём мотораш 1.4 литре, сӯзишвориаш танҳо бензине, коробка передачаш механикае, дар ҳолати миёна қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бошад 3500 мега, ба рубли ҳозира 26000 рубл мешавад. савдо надорам. марҳамат, номерот дар рӯи экран. занг бизанед бо маълумоти бештар айхичон дастрас кунед. ВАЗ 21099 ки соли бароришаш 1997 мебошад. объём мотораш 1.5 литре, сӯзишвориш бензин ва газе, коробка передачаш механикае, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша бошад 15000 сомон мега, ба рубли ҳозира 14000 рубл мешавад. бо савдо ҳам мешавад.
ҳуҷҷатош то охири солай номерош дар рӯи экран занг бизанен бо маълумоти бештара айхичон дастрас кунен. ВАЗ 2115 соли бароишаш 2004 объём мотораш 1.7 литрай, нави сӯзишвориаш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша бошад 13 000 сомон мега, ба рубли ҳозира 99 000 рубл мешавад. Мошин 100% салонаш тозаи, фарош ксенон, ходовои 100%. Сабаби фурӯшидани мошин барои ҳамин буде ки мошин ҳуҷҷатош тамом шидай. Ҳуҷҷатш мекунӣ, ҳай мекунӣ. ВАЗ 2109 соли бароишаш 2001 объём мотораш 1.6 литрай, сӯзишвориаш бензин ва газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар Исфара. Нархша бошад 26 000 сомон мега, ба рубли ҳозира 298 000 рубл мешавад. Савдо ҳам мешавад. Моторш инжектор, мошин тозача будай. Марҳамат, номерош дар рӯи экран занг бизанен бо маълумоти бештар айхичон дастрас кунен. ВАЗ 2115 соли бароишаш 2004 объём мотораш 1.6 литрай, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша бошад 15 000 сомон мега, ба рубли ҳозира 14 000 рубл мешавад. Самбуфер губковат, старт стоп, расход надорад. ҳай мекунӣ, мегардӣ. Номерош дар рӯи экранай. Занг бизанен бо маълумоти бештара пуррара айхичон дастрас кунен. ВАЗ 2106 соли бароишаш 1996 объём мотораш 0.4 литрай, сӯзишвориш танҳо бензинай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша боша 7000 сомон мега, ба рубли ҳозира 53 000 рубл мешавад. Срочно фурӯшӣ будай. Телефонҳо дар рӯи экран. Занг бизанен бо маълумоти бештара айхичон дастрас кунен. Opel Astra F2 соли бароишаш 1997 мебошад. объём мотораш 1.6 литрай, сӯзишвориш бензин ва газай, коробка передачаш механикай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша бошад 25 000 сомон мега, ба рубли ҳозира 203 000 рубл мешавад. Люк дора, кондисионер надора, мотор 100%, ҳамааш 100%. Номерош дар рӯи экран. Занг бизанед.